ҷумҳурии тоҷикистон ки ватани гиёҳу растаниҳои шифобахш дониста мешавад, бо фароҳам бахшидани шароит бояд ки аз ин имкониятҳо васеъ истифода бурда шавад. яке аз растаниҳои шифобахш ин хуч ё гулхор шиповник мебошад ки фоида ва тарзи истифодаи онро табибон тавсия медиҳанд. хуч бо номи насрин ва настаран машҳур аст ки мизоҷаш гарм ва хушк аст. аввали баҳор гул мекунаду моҳи август мева медиҳад. хуч ҳамчун растании шифобахш ба ҳисоб рафта аз замонҳои қадим то ба имрӯз маълум аст. табибони дунёи қадим фоидаи онро тавсиф кардаанд. масалан буқрот асрҳои 4-5 то милод хучро давои газаки талхадон ҳисобидааст. самари хуч бисёр хусусиятҳои шифоӣ дорад барои масалан шахсоне ки чӣ хеле гуфтем ба камхунӣ, аз сабаби он ки абуалӣ ибни сино фармудаанд ва олимони тибби имрӯза ки таркиби вайро омӯхта фаҳмондаанд ва тавсия додаанд ки дар байни масалан ҳамаи гулу гиёҳҳо ҳамин хуч аз ҷиҳати витамин, маводҳои фаъоли биологӣ, макро микроэлементҳо, кислотаҳои органикӣ, ишқорҳо хеле бой аст. аз ҳамин сабаб як меваи хуч дар тибби сино барои қариб 70 намуд бемориҳо тавсия дода шудааст. яке аз асосгузорони тибби шарқ закарёи розӣ навиштааст ки мардуми хуросон ҷӯшобаи хучро дар ҳолатҳои мондашавии бадан истеъмол менамуданд. ба гуфти абурайҳони берунӣ низ пашмаки даруни меваи хуч ба гулӯ зарар дорад ва бинобар ин онро пеш аз истеъмол тоза кардан зарур аст. ҳаким абуалӣ ибни сино чунин мешуморад ки гул ва меваи насрин ба бемориҳои асаб давои хуб аст. агар равғани хучро ба гӯшт бичакунанд кирми гӯштро мекушад ва ғувосу ҷарангоси онро нез мекунад. ҳамчунин дарди дандонро таскин медиҳад. ба андешаи абуалӣ ибни сино насрини худрӯй ба дарди сар даво бахшида омоси гулӯ ва бодумакҳои кому узвҳои баданро пешгирӣ мекунад. меваи хуч ё ки самари хуч як растании шифоӣ мебошад ки дар тоҷикистони офтобрӯяи мо бисёр мерӯяд, қариб дар ҳамаи манотиқу мавзеъҳои кишвари мо дида мешавад ва бисёр хусусиятҳои шифоӣ дорад ва вайро абуалӣ ибни сино ба номи настаран дар алқонун фи тиб ном мегирад ва мардуми мо ба номи хуч ва ҳулул ё ки насрин вайро ном мебаранд. ва ин гиёҳ бештар самараш, баргаш, гулаш, решааш истифода бурда мешавад, аз ҳама бештар самараш, зеро ки тамоми қуввати вай, яъне ки калорияи энергетикии вай, нерӯи вай дар самараш ҷамъ мешавад. аз ҳамин сабаб самари вайро, яъне ки донаи вайро бештар истифода мебаранд. барои касоне ки ба бемориҳои авитаминоз ё ки камхунӣ гирифтор ҳастанд, норасоии витаминҳо ё ки камхунӣ, вақте ки ҳамин хушро истеъмол мекунанд, таъмини витаминҳо, маводҳои фаъоли биологӣ, макро микроунсурҳоро дар буния таъмин менамояд. истифодаи хуч ё насрин дар тибби халқии тоҷикон низ машҳур аст. дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон 18 намуди хуч инкишоф меёбад ки 15 намудаш худрӯй мебошад. хуч бутамеваи пурқимат буда дар таркибаш моддаҳои пектинӣ, полисахаридҳо, витаминҳо, оҳан, ҷавҳари органикӣ, моддаҳои дабоғӣ, гликозидҳо, равған ва ғайраҳо дорад. мардуми мо дар рӯзгор ва истеҳсолот хучи тару тоза парварида ва хушккунидани онро барои сервитамин гардонидани маҳсулоти қаннодӣ истифода мекунанд. аз меваи хуч афшура, шарбат, мураббо ва мармелод тайёр мекунанд. дар саноати озуқа аз хуч меваҳои серғизо омода мекунанд. дар соҳаи дорусозӣ аз он шарбат ва қиёми обакӣ истеҳсол менамоянд. меваи хушки онро дар қутиҳо гузошта мавриди истифодаи халқ қарор медиҳанд ки ҷойгӯи стандарти ҷаҳонӣ мебошад. маҳсулоти хуч ба ҷисми инсон таъсир расонида иммунитети баданро баланд намуда аз бемориҳои гуногун ва заҳролудшавӣ ҳифз менамояд. шахсоне ки гирифтори камхунӣ, хуншории беисти ҳайз, бемадорӣ, атеросклероз, дарди шикам, варами ҷигару талхадон, бемориҳои асаб, бемории сил, зуком, газаки роҳҳои нафас, санги гурда ва роҳҳои пешобарор, ислоҳи хунин, витаминноз, бемориҳои пӯст ва ғайраҳо ҳастанд, метавонанд аз маҳсулоти хуч васеъ истифода баранд. дар кӯҳистони тоҷикистон навъҳои сервитамини хуч мерӯянд ки ин сарвати бебаҳои табиати мост. мутаассифона аз ин сарват самарабахш истифода намебарем ва онҳоро решакан карда ҳезум мекунем. дар мавриди муносибати оқилона метавонем аз меваи хуч чандин намуди дору ба даст оварем ва дар соҳаи озуқа фаровон истифода барем.